дар зеҳну шуури бачаҳо бояд аз ҳамун овони кӯдакӣ бояд ҳамин арзишҳои миллӣ ҷойгир карда шавад. ин ҳамун як унсури муҳими мафкурасозӣ аст. мо масалан вақте мафкурасозӣ мегӯем, мо пеш аз ҳама дар назар дорем он масъалаҳоеро ки он арзишҳоеро ки мехоҳем дар замири ҷавонон ҳамин чӣ кор кунад ҷилватият ворид шавад ва ҷавонон ҳам ба ин арзишҳо чӣ дошта бошанд, эҳтиром дошта бошанд. аммо ин аз таълиму тарбияи миллӣ вобаста аст, якум аз мундариҷаи таълиму тарбияи миллӣ вобаста аст ва дуюм аз он вобаста аст ки кай оғоз мешавад. барои ҳамин ман гуфтам ки аз овони кӯдакӣ, ҳатто аз овони боғча будани кӯдакон бояд ки ҳамин гуна таълиму тарбия оғоз шавад ва дар ҳамин мундариҷаи таълиму тарбияи миллӣ унсурҳои истиқлолият бояд ки ҳамавақт бо шаклу намудҳои гуногун вобаста ба синну соли ҳамин ҷавонону наврасон бояд ки ҷойгир карда шавад. масалан ман фикр мекунам ки агар ҳамин як барои бачаҳои синни боғча ва синни мактаби миёна, синни мактаби миёна ибтидоӣ як китобҳое таҳия шавад бо расмҳои гуногун ва дар ин китобҳо фақат дастовардҳои замони истиқлолият ҷойгир карда шавад ва муаллима, мураббӣ ёки омӯзгор ва бачаҳо бояд фаҳмонад ки мана масалан ин нерӯгоҳи барқи обии Роғун аст ки мо инро манамин дар тӯли солҳои истиқлолият бунёд кардем. мо солҳои қаблӣ чӣ қадар кӯшиш кардем, заҳмат кашидем, натавонистем ҳамин хел кора карда. ё ин ки роҳҳову нақбҳоро ҷойгир кунад, нишон диҳад ки ана инро мо фалон сол сохтем, ана инро фалон сол бунёд кардем. ва умуман чӣ дастоварде ки мо дар даврони истиқлолият дорем, масалан як китобе бо расмҳои гуногун барои бачаҳо бояд таҳия шавад ва инро бояд шарҳ диҳанд, тавзеҳ диҳанд. ва шумо аҳамият дода бошед, мо ҳамамон давраи кӯдакиро аз сар гузарондем. кӯдакон бисёр ба китобҳои шавқ доранд ки расм бисёр доранд. тавассути расм мо метавонем ки ба ҷаҳони ботинии онҳо таъсиргузорӣ кунем, ворид шавем. ба ҳамин монанд образи тасвирӣ аст. бале ба ҳамин монанд дар синфхонаҳои мактабӣ ҳам бояд ки дастовардҳои замони истиқлолият овезон карда шавад. дар роҳравҳои мактабҳо бояд ки овезон карда шавад. яъне ба ҳар роҳу воситае ки набошад, мо бояд ба зеҳну шуури ҳамин наврасону ҷавонон бояд ки таъсиргузорӣ кунем ва дар зеҳну шуури онҳо ҳамин истиқлолият ва арзиши истиқлолиятро ҷо карда тавонем. ин бисёр муҳим аст. албатта шумо гуфтед ки оё метавонад омӯзгор дар дарси худ ҳамин корро кунад? албатта, чаро не? албатта ин муҳим аст, на танҳо метавонад, бояд ин кора кунад. ва агар ҳамин корҳо боз дар оила идома ёбанду падару модарам то он сатҳи масалан маърифати сиёсиву худшиносии миллияш баланд бошад ки арзишҳои миллиро, арзишҳои давлатиро аз ҳама гуна арзишҳо боло гузораду дар муҳити оилавӣ дар атрофи ин арзишҳо ҳам суҳбат кунаду шарҳу тавзеҳ диҳад, боз чӣ мешавад? хубтару беҳтар мешавад. ин раванд тақвият меёбад. ва вақте ки дар ҷомеа мо мебинем парчамҳои овезонро, нишонҳои барҷастаро ва дигар муқаддасоти миллиро, воқеан ҳам он чизеро ки дар расм дидем, дар воқеият чӣ кор мекунем? мебинем. ва он чизеро ки дар расм ба мо шаҳр додан, ин мисли филми тасвирӣ нест, мисли афсона нест. яъне мо вақте калонтар мешавем, инҳоро мебинем дар ин ва ё он гӯшаву канори кишвар. яъне эътиқоди мо, боварии мо ба ҳамин арзиш бо чӣ мешавад? зиёдтар мешавад, бештар мешавад. барои ман фикр мекунам ки ин корро албатта дар он ҷойҳое ки карда истодаанд хуб аст ва дар он ҷойҳое ки сар накарданд бояд сар кунанд, бояд оғоз кунанд ва ин унсури муҳими таълиму тарбияи миллиро ташкил мекунад.